Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, хонаи навбатии мо фурӯшӣ ана ҳамин аст. То ана ҳамун забор, ана ҳамун дарбичае ки мебинем, ана ҳамун хел дӯстон. ҳавлии калон аст. 7 сотиқ замин. Assalomu alaykum barodarjonon ki baz safedшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. Мана бародарҷонон мо барои шуморо овардем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм буғумдар мана намуду аста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, ҷамоати Зайнобод, деҳаи Шароф. Ҳамаш асфалтай, кӯча тони асфалтай. Хона ремонт надорад дӯстон, то охирша тамошо кунед. Поли маълумоти хонаро медиҳем. ҷубори об то ба пешрафтагӣ. Хоб дӯстон, аки нигоҳ кунем, мо ай дарбичааш медорем, дарвозаи калон усубуд гуфтем. Инҷа дарбича, инҷа як магазин, барои магазин ҷо кадагиай ҳоз медорем. Моша ба навор мегирем. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район гуфтем, ҷамоати Зайнобод, деҳаи Шароф. 7 сотиқ замин, 2 то комната. ҳавзи об 25 тона. Ана ҳамин аз дӯстон, ҳавзи калон бо якта аз дига бочкаи об 2 тона дорад дар ҳавлӣ, як тои дигар 500 литра бочка. ҳоз якум айҷаш ба навор мегирем, пешӯира ҳам мебинем. тирезаи магазин гуфтем. нигоҳ кунед, аз ин тараф ин ҳам даре ки дарбичаи магазин гуфтем, ин ҳамин ай дӯстон. Шуда ин айҷаш ҷой барои шиштани роҳ дора ба тарафи магазин, барои ягон бор мор мондан. Полуш полни кафе. хоб ҳавлиш дар дарахтҳои мевадиҳанда як чанд гуна. ҷои ҳезумхона, ҷои ҳоҷатхона калон аст. ҷои ошхона, ҷои дегудедон ва токи об намедем рост гир ба гирди ами агарот кадагиай. хоб нигоҳ кунед дӯстон, даи даруни хона як бигем падушка барои як дуошона дом бардоштаниан, арматуро баровардагиай, фақат падвалша рехтагиан, падвалша полни маҳкам кадагиан. вале баъд дринам нишон дитем, квадратиш хела калон ай. ҳоз якм ин тараф биноро нишон дитем. ина як кухня аст дӯстон. ремонт надорау, лекин хонаи калон аст. хоб неҷаш полиш ламинат, як хона аст. калидор, як хона, пол ламинат ва дар дарунаш калидор ист, як душевой дора. хоб дӯстон, гуфтем ки як бочкаи 2 тона дар иҷа дора, бо як 500 литра дар боло. аввал 2 тона дар боло, 500 литра дар поён. обо дӯстон чӣ хел ҳавзода пир меша, обои дарё меоя. вақти соат қатяй об проблема нест. светои пастяни ҳаст. чӣ хеле ки маълумоти хонара соҳиби хона медиҳанд дӯстон, мо ҳам хел мефаҳмонем. инае ки биное ки мебинем, инҷо фақат падвал аст.
подвалш хеле пӯшондагиам поли монолит 10 тарафи дарвоза бигем 11 ису 110 квадрат фақат ана ҳамин аст подвал. нигоҳ кунед чӣ калона поли подвал тагиш хеле мустаҳкам кардагиам. метавонед ки мақсад биноро ремонт кунед. нафароне ки мехаранд арматура ҳамаш буровардагия хеле калон аст. аз пеши дарвоза агар бинем дӯстон нигоҳ кунед ана ҳамин дарвоза буд рост ҷои мошинрав мондагиам. ҳамиёи мошинрав нехе даруни ҳавлӣ уҷа ҷои агарот пагарот ягон дарахтҳои мевадиҳандоанд ангур. ҳавлӣ 4 кунҷаи ҳавор аст. биное ки мебинем ҳарфи г ҳамиё ҳамаш ба сементблок бардоштагианд. аз даруни хона ба кирпичи сурх бо маҳкам кардагианд. ҳам кирпичи сурх ҳам сементблок. хоб дӯстон нархи хонаро гап мезанем. хона гуфтем як бор дигар дар ноҳияи рӯдакӣ қарор дорад. ленский район ҷамоати зайнобод деҳаи шароф. 7 сотиқ замин 2 дар хона ҳавзи об 25 тона гуфтем бо 2 тона дорад бо 500 литра 2 то бучка якта 25 тона ҳавзи калон чуне ки нишон додем семент кардагиан чиқра. хона ба кирпичи сир сементблок. нархи ин хона дӯстон ҳамагӣ $30,000 мебошад. арзон мешавад, муомила дорад. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 978 78 10 ватсап ҳаст. да ана ҳамин номеро занг мезанед дӯстон. соҳибмулк маълумоти хонаро медиҳад. дӯстон нашуд реклама дар номерои админ боло буда занг занед ҳатман кӯмак мерасонем. тамошо кардем видеора дӯстон лайк монед обуна шавед нафароне ки обуна нашудагиам. хуб раҳмати калон барои диққат.